ассалому алайкум тамошобинони азиз, бо шумо ҳастам Саида Раҷабова, партнёри компанияи Faberlic. имрӯз мехоҳам новинкаҳои каталоги навбатимона ки аз 2 июн то 22 июн давом мекунад барои шумо обзор кунам. Сар мекунем ай мицеллярная вода. Мицеллярная вода барои рӯи моро тоза кардан, барои равғанҳои зиёдӣ, микробҳои зиёдиро аз рӯи мо тоза кардан, пӯсти рӯи моро ҳамвор кардан ва як нур бахшидан. боз дар таркибаш бо витамини С аз серияи кислородная косметика. баъди ин барои шумо тавсия метиҳам крем барои тамоми узви бадан бо вкуси малина. беҳад креми хушрӯ моментально питаться мекунад дар дастҳои кафидагии мо. хубиш дар ин ки ранги пластилина, масалан бинен даста мезани сразу намебиёяд дар дастат. чанд қай хоҳӣ а як параш ҳам хе мешканию истифода мебарӣ. бӯи бамаза. кстати ман чиқа малиная дӯст медорам. баъди ин боша зебогие ки дар даруни мо вуҷуд дорад. коллаген ин барои дил, барои устухонҳои поча, хуни ғафси моро тинук мекунад, қуввати моро дучанд мегардонад, болои иммунитети моро мустаҳкам мегардонад. бо маззаи чорная смородина дар об 2 қошуқча меандозем. и тайёр. ҳар субҳ менӯшем ва тамоми рӯз мо худмона бо қувват ҳис мекунем. ва албатта ки парфюм барои шахсоне ки бӯи сладкиро дӯст медоранд, лекин агар ки аз и духӣ бизанӣ баъд аз якчанд лаҳза бо буш дигаргун мешавад. аслан аз гелос ва жасмин тайёр карда шудагия. на любители гелос ва жасмин. свежиам ҳатман дар таркибаш дора. баъде ки шумо мезанед сладкия, камтарак меиста свежи шудан мегирад. баъди ин блеск ва помадаҳое ки лабҳои моро, лабҳои қоқа мулоим мекунанд, нежн мекунанд, ҳавор мекунанд. ҳама намуди вкусаш ҳаст. малина, слива, клубника. на любител. бо аз наздиктар нишон метиҳам, тамошо кунед ва интихоби худро кунед. бо Faberlic танҳо шумо зебо мешавед, ҷавон мешавед ва зебогии худро ҳис мекунед.